суперҷоми тоҷикистон ин маротиб ҳам дастаи равшани кӯло ва истиқлоли душанберо ба масофи ҳам овард. варзишгоҳи талко арена баъд аз 2 соат инҷо суперҷоми тоҷикистон оғоз мегардад ва бори дигар шоҳиди он мешавем ки ин ҷом насиби кӣ хоҳад шуд. соли пор ин ҷомро дастаи равшан соҳиб гашта буд ва бояд бигӯем ки барои дастгирии ҳарду дастаҳо ҳам мухлисони зиёде омадан ва итминонамон комил аст ки ин варзишгоҳ албатта моломоли мухлисон хоҳад шуд. аммо қабл аз он ки дар бораи бозӣ бигӯем бояд дар бораи омодагии варзишгоҳи талко арена чанд ҳарф гуфт ки воқеан дастандаркорон онро барои баргузории на ин ки ин финал балки мавсим ба таври идеалӣ омода карданд. чаманзори майдон хеле олӣ буда дар он бозӣ кардан як кайфият дорад. варзишгоҳ бо рӯшноӣ таъмин буда намо лавҳаҳо аз ду ҷониби майдон кор мекунанд. утоқи либосивазкунӣ ва утоқи доварон, ҳуҷраи вар ва боқӣ утоқҳои дигар дорои ҳама шароитҳо буда тамоми нишастгоҳҳои мухлисин аз навсозӣ шудааст. барои дарёфти суперҷом ба ҳарду даста барор муваффақият ва музаффариятҳо орзу мекунам ва аз фурсати мусоид истифода бурда ба роҳбарияти ҳардуй ҳам ширкати талко ва ҳам клуби футболи регар тадас барои омодагии ҳамаҷониба изҳори сипос мегӯем ва умедворем ки варзишгоҳи талко арена майдони баргузории бозиҳои на танҳо бозиҳои финалии мусобиқаҳои дохилии кишвар ҳатто майдони баргузории бозиҳои байналмилалӣ хоҳад гардид. хуш дӯстони азиз, то оғози бозӣ албатта чанд лаҳзаи дигар мондааст ва инҷо мо як навъовариро мушоҳида кардем. чӣ ки дида истодед, ҳоли ҳозир дар инҷо омодагиҳо рафта истоданд ки то суруди миллии тоҷикистон ба таври зинда аз ҷониби оркестр хонда шавад ва ман фикр мекунам ки ба ин хониши оркестр ҳамаи мухлисон, ҳамаи онҳое ки дар талко арена ҳастанд албатта ҳамовоз хоҳанд шуд. парвиз муҳаммадамин, шорҳи телевизиони варзиш ва тоҷон муъминов, коршиноси ҳамешагии телевизиони варзиш. хуб, тоҷон, шумо таҷрибаи хуби ғалаба бар истиқлолро доред, ба виҷа дар бозиҳои ҷому суперҷом. Ну, это было в прошлом году, когда мы выиграли суперкубок, и в течение месяца 2 игры в чемпионате мы обыграли Стеклол. Это был такой подъем у команды, где получалось все, и обыграть для Кулаба, обыграть Истеклол, это, знаете, все игры можно считать в минус, а с Истеклолом играть и выиграть для Кулаба это все, это победа. Почти в чемпионате победа была. Париз, фикр мекунам ки истиқлоли имсола аз истиқлоли соли пор камилан фарқ дорад.
бале ва натиҷаҳои оғози мавсим ҳам аз ин чиз дарак медиҳад. Бубинед ки ҳамин ҳолате ки ҳозир Истиқлол дорад дар оғози мавсими гузашта баръакси он буд. Онҳо нисбатан сустар буданд ва дар марҳилаи дуюми чемпионат баъд аз трансферҳо пурқувваттар шуданд. Чизе ки мо дар Равшан дар оғози фаъолияти Якаи Тоҳир Муъминов дида будем, аввали сол онҳо хуб буданд ва натиҷа ҳамин шуд ки пайдарҳам Истиқлолро ҳам дар чемпионат, ҳам дар суперҷом ҳам шикаст дода тавонистанд. хуб ба андешаи шумо муқобили Истиқлол Равшан имрӯз кадом бозиро хоҳад монд? аз он бозиҳое ки ман ин мавсим дидам бо роҳбарии Аҳлиддин Турлиев, онҳо бештар ба хати ҳуҷум такя карда истоданд ва агар хато накунам 4-4-2 аз тарҳи ҷойгиршавии футболбозон мумкин имрӯз ҳам бисёртар ба хати ҳуҷум таваҷҷӯҳ мешавад, аммо бо Истиқлоли имрӯза агар бо такя ба хати ҳуҷум бозӣ кунад Равшан, ба фикрам барояш бениҳоят мушкил мешавад. тоҷон, айни замон агар шумо хуб сармураббии дастаи Равшан мешудед, хуб чӣ гуна бозиро мегузоштед муқобили Истиқлол? По поводу того, как поставил я игру, ну, знаете, сложно так сказать. Если взять Равшан это вратарь и 4 игрока в защитной линии, это те прошлогодний состав. Перед полностью изменился. Если взять Истиқлол, как Парвиз сказал, у них незначительные изменения, у них точечные изменения. Они поменяли 3-4, взяли очень качественных легионеров, да, а основной костяк он остался. Поэтому в игровом плане, в плане, что они друг друга понимают на поле, это большой плюс. У Равшана, ну, большая ставка будет стоять на том, что Зарипов будет убегать где-то в контратаку. Это его конек, это козырь, да, егошний. Да. Ну, посмотрим, как игра, как она получится, как это футбол. Парвизҷон, хуб мо 4-5 бозии дастаҳоро дидем. Оё шумо ҳамчун шореҳ заъфиятҳои дастаҳоро ё бартариятҳои дастаҳоро дар куҷо дидед? ман фикр дорам бо сабаби он ки қисми зиёде аз футболбозони дастаи Истиқлол дар ҳайати дастаи ҷавонони то 23 солаи кишвар буд, дар моҳи апрел андаке бозиҳо барои ин даста мушкил сипарӣ шуд. Аммо барои мисол бозии охирин бо Ҳосилотро бубинед, Ҳосилот ҳам ҳайаташ хуб аст, футболбозони хуб ҷамъоварда аст, лекин Истиқлол ба натиҷа ноил шуд ва асоси гӯем ба комёбиҳо ноил шудани Истиқлол анамин оғози қисми дуюм то дақиқаи 70 аст. Онҷо аз ҳад зиёд Истиқлол ташаббусро ба даст мегирад, ҳуҷумҳои зиёд ташкил мекунад. Дар ҳамин дақиқаҳо махсусан натиҷаҳо ба даст меояд. Бартарии Равшан метавонад дар гӯем амалу ҳаракатҳои ғайриоддии футболбозони хати ҳуҷум бошад, махсусан Зарипов дар баъзе аз ҳолатҳо вақте ман мушоҳида кардам дар бозиҳои мавсими кунунӣ метавонад аз баъзе ҳолатҳо зарбаҳои бисёр ғайриоддӣ занад барои дарвозабони ҳариф, метавонад ин чиз мушкиле эҷод кунад. ғайриинтизор бошад. Аммо фаромӯш намекунем ки дар дарвозаи Истиқлол Рустам Ятимов аст. Натиҷаи қисми аввал. Я не могу сказать, какой будет счет. Я точно могу сказать, что сегодня все решится в основное время. Парвизҷон, шумо ҷуръат мекунед ба фикрам? хайр, албатта пешгӯӣ кардан каме мушкил аст, аммо ба фикри ман дар қисми аввал мумкин ҳисоб мусовӣ мешавад, вале дар нимаи дуюм бартарии Истиқлол калон мешавад ва онҳо ғалаба мекунанд. хуш, дӯстони азиз, сипос барои ҳамсӯҳбатҳои мо. Инак баъд аз чанде албатта бозӣ шурӯъ мешавад ва мо то ҷои имкон албатта дар миёнаи қисмҳо кӯшиш мекунем ки бо коршиносони худ аз он натиҷагирӣ кунем ва албатта баъд аз бозӣ. ҳоли ҳозир ҳама ба футбол, ба тамошои як бозии муҷалло. қаҳрамони тоҷикистон дар ҳайати помири душанбе ва бахши қурғонтепа барандаи ҷоми тоҷикистон Холмурод Зардов суперҷоми тоҷикистонро ба майдон овард ва ба ин дунбол дастаҳо низ барои дарёфти он ба майдон омаданд. албатта ба таври зинда аз ҷониби оркестр навохтани суруди миллӣ ин як навъоварӣ буд ва зери мусиқӣ тамоми варзишгоҳ суруди миллӣ хонд.
расо соати 17 Насрулло Кабиров довари марказии садои хуштаки худро баланд кард. то баргузории ин бозӣ Истиқлол 11 маротиба ва Равшан 2 маротиба суперҷомро ба даст оварда буданд. соли пор низ барои дарёфти ин ҷом Равшан ва Истиқлол мубориза бурданд, ки дар он дидор Равшан бо бартарии 1 гол онро ба даст оварда буд. аммо он замон Равшанро Тоир Муминов роҳбарӣ мекарду, Истиқлолро Игор Черевченко. имрӯз дастаҳоро Никола Лазаревич ва Аҳлиддин Тодиев роҳбарӣ мекунанд ва ҳайати дастаҳо низ анқариб ки наванд. таи 15 дақиқаи аввал дастаҳо як нав ҳамдигарро истиқбол карданд ва баъд аз ин Истиқлол ташаббусро андаке ба даст гирифту ҳамлагарони душанбегиҳо бештару бештар дар назди ҷаримагоҳи Равшан пайдо мешуданд. Равшан бошад аксулҳуҷум мекард, аммо барои дар дохили ҷаримагоҳ мубориза бурдан ба Бахтиёр Зарифов дар қиболи муҳофизони азимҷусаи Истиқлол қаду баст намерасид. ба назар чунин мерасид, ки дастаҳо ба мусовии пайти аввал розиянд. аммо дар як ҳолати қулай Амадони Камолов аз муҳофизони Равшан гурехта тӯбро ба пои Рустам Соиров партофт. ба гуфти он гапҳо он тарафаш дигар кори техника буд. Рустам Якимов эҳсос кард. Иван Новоселец. идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол. Блессинг Элеке пас ба Камолов, фурсат барои дастаи Истиқлол. Камолов имконият, зарба ва гол. ва ҳисоб дар дақиқаи 27 рақобат бинандаи азиз кушода мешавад ва Рустам Соиров тӯбро ба даруни дарвозаи дастаи Равшан равон мекунад. баъд аз як таркибороӣ, баъд аз як ҳунарнамоии олӣ Амадони Камолов, ки бубинед чӣ гуна хеле хуб у ду бозингари дастаи Равшанро гузашт ва шонси хуби кушодани ҳисоби бозиро барои ҳамдастаҳояш фароҳам овард. Рустам Соиров муаллифи гол мешавад. ҳамон нафаре ки дар суперҷоми Тоҷикистон дар соли 2022 ба дарвозаи дастаи Хуҷанд ҳам гол зада буд. ва садои штаки ӯ аз анҷоми нимаи аввали рақобат дарак медиҳад. ҳисоб 1-0. суроб Тоир, ба гумони ман дастаи Истиқлол чандон бартарии хоса надошт, аммо ба ҳар сурат тавонист ки як гол ба дарвозаи Равшан бизанад. аз ҳисоби чӣ тавонист ки Истиқлол ба дарвозаи Равшан гол бизанад? албатта чуноне ки медонем бозии кубок аст, бозиҳо вазбин мегузарад. аввали 30 дақиқаи аввали бозӣ бебартарии ягон даста буд. аз ҳисоби як хатогие ки муҳофизатгарони дастаи Равшан ба роҳ доданд ва аз ин сабаб Истиқлол ҳамин ҳолатро то охир бурда расонид ва ҳисоби бозиро кушод. Ваше мнение, Тоҷон? Я тоже так же скажу, что это чисто кубковая игра. Единственное, что не нравится, это очень много игроки Равшана апеллируют к судье, и вот эти карточки, которые они получили, это все заслуженно. Я даже считаю, что в одном моменте, в двух моментах судья где-то пожалел команду Равшан, да, там можно было показать вторую желтую карточку. Надо играть в футбол, и еще мне, честно, если в прошлое окунуться, да, меня все критиковали, что я играл с одним нападающим, что Равшан играет с одним нападающим. Тоҷон, хуб, дар ҳамин ҳолатҳо сармураббӣ дар утоқи либосивазкунӣ ба даста чӣ мегӯяд? Ну, сейчас он должен найти слова, надо завести команду, да, и чтобы команда проигрывает, если команда бы выигрывала, другой вариант. А сейчас надо играть первым номером, чтобы спасать матч и забить гол. Сурабҷон, аз ҳисоби чӣ ҳамакнун Равшан метавонад ки ҳам ҳисобро баробар кунаду ҳам бозиро аслан? ҳоло вақт бисёр аст, 45 дақиқаи дигар метавонанд. фикри ман он аст ки мумкин ҳозир як ҳуҷумкунандаи дигарро ба бозӣ дароранд, то ки фишор ба ҳимоятгарони дастаи Истиқлол зиёдтар шавад, барое ки Бахтиёр Зарипов худаш тоқа дар хати пеш бозӣ дорад. 4 ҳимоятгар вайро аз бозӣ баровардан, гӯем хато намекунад. Да, такой игрок, Зарипову надо пространство убежать, а
Сейчас по такой игре Зарипов заставляет игроки бороться, что это не свойственно ему, а от этой из борьбы у него пользы нет. Ему надо где-то усилить вторым игроком, который будет бороться, и тогда Зарипов будет убегать в контратаку. бубинед ки якчанд зарбаҳоро равшан аз берун аз ҷаримагоҳ зад. онҳо ҳавсалаи ба дохили ҷаримагоҳ ворид шудан надоранд ё ин ки ҳамон вазъият ҳамон чиза талаб мекард? вазъият ҳамонро талаб мекунад, аммо ҳимоятгарони истиқлолро чуноне ки мо мебинем 4 кас дар хатти дифоъ ҳозиражда хуб боз дорад. барои ҳамон қийтар аст ба онҷо даромадан. кадом бозингарони равшан метавонанд ки ба бозии равшан ҷони зинда дароранд? Я думаю, что только Мухаммаджон Рахимов. Он одно нестандартное действие там сделал, там чуть-чуть раньше пас, если бы отдал, было бы очень опасно. Но если он сейчас проявит лидерство, да, возьмет игру на себя, тогда будет усиление игры. саломат бошед, ташаккур. хуб дӯстони азиз, як таҳлиле кардем дар қисмати аввали бозӣ ва дар парҷом албатта мо аз худи бозӣ куллан натиҷагирӣ хоҳем кард. қисмати дуюмро мебинем. бо гузашти чанд дақиқа аз оғози қисми дуюм Аҳлиддин Турдиев Шодиҷон Муродов ва Бахтиёр Зарифовро аз майдон гирифта, Муҳаммадҷон Насков ва Хуршед Абдуллоевро ба майдон овард. Лазаревич ҳам дар ҷавоб ҳам хатти дифоъ ва ҳам хатти ҳамларо пурқувват кард ва бояд гуфт ки ин иқтидорбахшӣ ба Истиқлол самар овард ва таи як ҳуҷум Блессинг Чибуеке Элеке голи дуюми Истиқлолро вориди дарвозаи Гритсенко кард. сурат гирифт. Боло идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол, Блессинг ва гол. Ҳисоб 2-0 бинандаи азиз, дақиқаи 69-уми рақобат. Элеке Блессинг бозингари рақами 9 дастаи Истиқлол тӯби дуюмро ба дарони дарвозаи дастаи Равшан мезанад ва ҳисобро 2-0 менамояд. воқеан ҳам зарбаҳои бисёр сахт дорад ҳамлагари дастаи Истиқлол. ҳар бозӣ ӯ кӯшиш карда истодааст ки дар мавсими имсола ба дастаи Истиқлол кӯмак кунад. ҳоло дар дақиқаи 69 ӯ тӯби дуюми дастаи Истиқлолро ба дарвозаи дастаи Равшан равон мекунад. аммо Равшан кам намеомад ва агар маҳорати олии Рустам Ятимов ки ахиран беҳтарин бозингари бозӣ дониста шуд намебуд, Равшан дар ҳисоб ҳатто пеш мебаромад. замоне ки дар майдон бозингари туркмантабори Равшан Мусо Нурназаров пайдо шуд, бозии кулобиҳо ҷони зинда касб кард ва маҳз ӯ дар поёни қисмати дуюм Рустам Ятимовро маҷбур кард ки тӯбро аз тури дарвозаи худ бигирад. Равшан мо мебинем фурсат барои Мусо Нурназаров ва гол. ҳисоб 2-1 дар дақиқаи 83-уми бозӣ бинандаи азиз. ба ду голи футболбозони дастаи Истиқлол ҳоло бозингари туркман футболбози ним муҳофизаи дастаи Равшан Мусо Нурназаров ҷавоб мегӯяд ва ҳисобро 2-1 мекунад. аммо маълум буд ки ин гол ба андаке дермонӣ зада шудааст. зиёда аз ин Лазаревич хатти дифоъи худро аз бозингарони нав пурра кард. 8 дақиқаи зам кардаи Насрулло Кабиров ҳам дигар камӣ кард ва Истиқлол ғалабаи худро ҳифз намуда маротибаи 12-ум суперҷоми Тоҷикистонро ба даст овард.
дар бораи қисмати дуюми бозӣ чӣ гуфтан мумкин аст? Ба ҳар сурат Равшан натавонист ки на бозиро баробар кунаду на ҳисобро. Хорошая игра, хороший финал. Истеклол с победой. Ну, очень здорово сыграл Ятимов во втором тайме, где сделал 2 сейфа, когда он выручил команду Истеклол. Так, хорошая игра, боевая игра. Чӣ гуфтан мумкин? дар қисми дуюми бозӣ хеле бозӣ назар ба қисми якум пуршидатар омад. Рустам Ятимов бори дигар маҳорати худро нишон доду. Ду ҳолати голзание ки Равшан дошт, агар яке аз онҳо гол мешуд, ҳисоб баробар мумкин бозӣ дига мешуд. خب ما در آخری بازی دیدیم که سرمربی دسته استقلال به هر صورت محافظتگران خود را به میدان برآورد. خب این از آن شهادت میداد که آنها دیگر برای حساب بازی میکنند. Ну, это надо у него спросить. Все-таки. Да, ну, нервничал, наверное, потому что 2-1, такая получилась концовка напряженная, где Равшан мог сравнять мяч. Первый титул. Первый титул, да, поэтому футбол. дастаи Истиқлолро бо ин ғалаба табрик менамоям. саломат бошед. ташаккур мекунем аз шумо. дӯстони азиз, Сӯроб Ҳамидов ва Тоҳирҷон Муъминов буданд ки як бозии кулро бо мо дар ин ҷо таҳлилу тафсир карданд. барои шумо изҳори сипос ва дӯстони азиз, мухлисони дастаи Истиқлолро бо ин пирӯзӣ албатта табрику таҳният мегӯем ва инак маросими ҷоизасупорӣ дар ин ҷо шурӯъ мешавад ва албатта мо якҷоя онро тамошо мекунем.